шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. вуҷуди мардуми доно пур аз зару тиллост. ҳар куҷое раванд қадру қиматаш болост. ин шоу барномаи бозӣ бо бинанда аст. дар рӯбарои шумо ҳастам Рустами Гоибзод бо садҳову ҳазорҳо орзуҳову ниятҳои нек ба шумо салом мегӯем азизони дилу дида ва дӯстдорони телевизиони синемо. шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. бисёр хушҳол ҳастам бинандаи азиз ки дубора дар рӯбарои ҳамдигар қарор дорем ва бо ҳам бозии зеҳнӣ менамоем. агар ҳар нафаре ки дар рӯбарои оинаи милгӯ нишаста моро тамошо дорад, пас шуморо хушомадед мегӯем ба шоу барномаи бозӣ бо бинанда. бахши аввали мо унвон гирифтааст 5 суол аз 5 соҳа. хуб, дар ин бахш 5 суол аз 5 соҳа барои шумо пешниҳод карда мешавад, албатта ки бо 4 вариант ва шумо дар муддати ҳамамун вақти ҷудо гардида метавонед хуб варианти дурустро интихоб намоед. агар шумо омода бошед, пас оғоз мекунем. чун айни ҳол шабакаи синеморо тамошо карда истодаед, суоли нахустин аз соҳаи синемо пешниҳод карда мешавад. аввалин филми тоҷикие ки сазовори ҷоизаи уқуби тиллоӣ гаштааст кадом аст? варианти А ҳасани аробакаш, варианти Б достони сиёвуш, варианти В қисмати шоир, варианти Г бачагони помир. Б. Варианти Б. Салом алейкум. варианти А филми ҳасани аробакаш. саломат бошед, ин пешниҳоди шумост. мо пешниҳоди шуморо қабул мекунем ва ҷавоби дуруст дар барнома муайян мешавад. фикрам сиёвуш аст. ин пешниҳоди шумост. мо пешниҳоди шуморо қабул мекунем ва ҷавоби дуруст дар барнома муайян мешавад. саломат бошед. хуб, ташаккур. ҷавоби дуруст варианти В мебошад. аввалин филми тоҷикие ки сазовори ҷоизаи уқуби тиллоӣ гардид, ин филми ҳунарии қисмати шоир мебошад. яке аз ихтироъҳои бузурги давраи неолит чӣ буд? варианти А сохтани зарфҳо, варианти Б сохтани хонаҳои истиқоматӣ, варианти В сохтумони каналҳо, варианти Г сохтумони купрукҳо. қариб ки ҳамаи вариантҳо ба ҳақиқат наздик ҳастанд. шояд каналҳо бошад. шояд варианти А бошад. ҷавоби дуруст варианти А мебошад. сохтани зарфҳо. чӣ одамонро маҷбур кард ки дар бораи либос фикр кунанд? варианти А гармӣ, варианти Б бараҳнагӣ, варианти В ҳимоя аз ҳашаротҳо, варианти Г бошад яхбандӣ. салом алейкум ба шумо. мо гурӯҳи эҷодии барномаи бозӣ бо бинанда аз телевизиони синемо ҳастем. худро маърифӣ намоед. мо донишҷӯён аз донишгоҳи техникӣ. хуб, мехоҳед зеҳни худро бисанҷед. пас дар ҳамин бахш бар шумо як савол пешниҳод карда мешавад. омода ҳастед? метавонед саволро дастаҷамона посух бигардонед. агар азодаш баромада тонед ҷавоб медиҳед. хуб, таваҷҷӯҳ намоед. савол чунин аст: чӣ одамонро водор сохт ки дар бораи либос фикр кунанд? варианти А гармӣ, варианти Б бараҳнагӣ, варианти В ҳимоя аз ҳашаротҳо, варианти Г яхбандӣ. бараҳнагӣ. хуб, мо посухи шуморо қабул мекунем ва ҷавоби дуруст дар барнома муайян мешавад. саломат бошед. бараҳнагӣ бошад. ҷавоби дуруст варианти Г мебошад яхбандӣ. аввалин телевизорро ки ихтироъ намудааст? варианти А Берт Ҷон Луги, варианти Б
Эдисон Томс. Варианти В. Исаак Ньютон. Варианти Г. Эрнест Резерфорд. ба фикри мо варианти резерфорд. варианти Г. Эрнест Резерфорд. мо пешниҳод шуморо қабул мекунем. ҷавоби дуруст дар барнома муайян мешавад. саломат бошед. муваффақият. Б бификрам. варианти Б. Эдисон Томас. ин пешниҳоди шумо буд. ба фикри ман Эдисон Томас мебошад. варианти Б. Варианти Б. пешниҳоди дигаре надоред? Не, чунки ман инро дар ягон ҷо мутолиаам накардам. аз ҳамин сабаб шояд ҳамин бошад. ҷавоби дуруст варианти А мебошад. бори аввал дар дунё телевизорро Берт Ҷон Руги ихтироъкори шотландӣ кашф намудааст. шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. надонистанро донистан аввалин қадамест барои аз худ кардани дониш. мо 5 суоло аз 5 соҳа албатта ки барои шумо пешниҳод кардем бинандаи азиз. аммо намедонем ки то кадом андоза шумо варианти дурустро интихоб намудед. бахши навбатӣ мо унвон гирифтааст тағйирот дар расм. албатта мо якчанд расмро пешниҳод мекунем барои шумо ва шумо бо диққат тамошо кунед ва бубинед ки дар расм чӣ тағйиротҳо мешавад. агар омода бошед пас меравем. агар ҳар як бинандае ки тағйироти расмҳоро мушоҳида карда бошад шуморо табрик мегӯед. зеҳни шумо дар ҳолати хуб қарор дорад. агар ҳар бинандае ки пайдо накарда бошанд ғамгин набояд шуд, зеро дар пеш бахшҳои зиёд аст. шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. акнун навбати бахши аз ҳама ҷолиби барнома фаро расид. ин ҳам бошад бахши бозиҳои зеҳнӣ. дар ин бахш ҳар як бинанда қобилияти зеҳнии худро дарк менамояд. агар донистан хоҳед ки то кадом андоза зираку ҳушмандед, пас ин бахш барои шумост. дар ин расм чӣ мебинед бинандаи азиз? шумо 10 сония доред. хуб фикр кунед. дар ин акс ду зан тасвир ёфтааст. яке зани ҷавон, дигаре зани бузургсол. ба кураи замин назар кунед. чӣ ниҳон аст дар кураи замин? агар расми инсонро дида бошед, табрик мегӯед, шумо боҳушед. дар ин расм чӣ акс ёфтааст? вақт рафт.
аксарияти бинандаҳо шояд харгӯшро дида бошанд, вале ин мурғобист. ана ба нулаш назар кунед. дар ин расм ба ғайр аз духтар боз чиро мушоҳида кардед? хуб таваҷҷӯҳ кунед. агар бо диққат назар менамудед, образи Шерлок Холмс низ дар ин расм акс ёфта буд. ба акси навбатӣ таваҷҷӯҳ намоед. чиро мебинед? дар ин расм ду нафарро дидан мумкин аст. ба навдаҳои дарахт бо диққат назар кунед. дар пеши назаратон чӣ вонамуд гардид? дар ин расм ҳамдуна дар бутаҳо овезон аст. агар ҷиддӣ менигарисед, ана ин палангро медидед. ана дар ин расм чиро мебинед? дар ин акс ҳам маркабро мушоҳида кардан мумкин аст ва ҳам саги обиро. шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. бахше ки айни ҳол манзури шумо мегардад унвон гирифтааст чиро мебинед. хуб мо ба шумо якчанд аксҳоро пешниҳод мекунем. шумо бошад бо диққат назар намоед ва бубинед ки чиро мебинед. бинандаи азиз, аз ана ин акс зарофаро пайдо кунед. ҳар бинандае ки зарофаро наёфта бошад, ана зарофа дар ин ҷост. кане гӯед ки гург дар куҷост? гург дар пушти ана ин дарахт буд. хуб назар кунед, ягон намуди паррандаро мебинед? агар надида бошед, парранда дар ин ҷост. бинандаи азиз, биёед якҷоя мушро пайдо кунед. муш дар куҷост? муш дар ана ин ҷост. аз ин расм шумо палангро ёбед. ҳар нафаре ки палангро наёфта бошад, паланг дар ин ҷост. шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. дар ду ҳамён чортагӣ танга аст, вале шумораи тангаҳои яке аз ин ҳамёнҳо ба 8 адад мерасад. хуб ин ҳамон муаммое буд ки дар барномаи гузашта ҳамчун вазифаи хонагӣ бароятон пешниҳод кардем. бинандаи азиз, албатта чандин нафарон занг задан ва инчунин смс паёмак ба мо фиристоданд. хуб хулас ҷавоби амин муамморо кӯшиш карданд ки ёбанд, вале мутаассифона ҳеҷ кадоми онҳо ба мо ҷавоби дуруст ирсол накарданд. дар ду ҳамён чортагӣ танга аст, вале шумораи тангаҳои яке аз ин ҳамёнҳо ба 8 адад мерасад. хуб ҷавоби ин муаммо хеле ва хеле сода аст. ҳамёнҳо дарун ба дарун гузошта шудааст. сода аст, ҳаминтар не? хуб манзурам чӣ буд? дар пеш бахши муамморо пешвоз мегирад. рафтем. ба муаммо таваҷҷӯҳ кунед. дар ин ҷо 3 шакли геометрӣ аст.
лутфан бигӯед ки чорум шакли геометрӣ чӣ аст. аз ана ин сето шакли геометрӣ якеро интихоб кунеду дар ҷои чорум гузоред. муаммои мо хеле содда буд. ҷавоби дуруст ана ин аст. ҷои чорумро ана ҳамин фигураи геометрӣ ишғол мекунад. муаммои дуюм, шумо теннис бозӣ карда истодаед. тасодуфан тӯбчаи шумо дар дохили лула меафтад. ана ин се ашёро бо худатон доред. бо кадомаш тӯбчаро баровардан мумкин аст? البته که آب رو استفاده می‌کنم. با فکر من آب رو می‌ریزیم تو بالای آب میبرد. البته آب رو اگر ما آب رو به داخل لوله ریختن گرفت تو تنیس که خود داخلش یعنی چی میگن زیچه از کمتر است هوا است و بالا برآمده اون رو میگی. ин кор осон аст. обро ба дохили лула мерезем. об тӯбчаро берун меоварад. ин муаммо хеле содда буд. розӣ шавед тамошобинони азиз. шумо худро полис тасаввур кунед тамошобинони азиз. дар яке аз ин хонаҳо қаллоб пинҳон аст. лутфан бигӯед ки дар кадом хона ва барои чӣ. ҷавоби муаммо чунин аст. қаллоб дар хонаи якум пинҳон шудааст. ба мошинаш назар кунед. барои ҳар дам фирор кардан нақлиёташро бо чунин тарз гузоштааст. рустаму суҳроб дар болои боми торик бо ҳам бозӣ карданд. вақте ки онҳо ба поён фаромаданд, рӯи суҳроб чиркин шуда буд. аммо рустам дасту рӯяшро шуст. барои чӣ суҳроб рӯяшро покиза накарду рустам дасту рӯяшро шуст, дар ҳоле ки дасту рӯи рустам тоза буд? رستم فیلم ها تماشا کردن چکیم دانش محمد ندیدم فیلم وقتی که روی او را میبینه که چرکینه فکر میکنه روی من هم چرکینه برای میره روش هم میشه. ҷавоби дурусти муаммо чунин аст. рустам ба рӯи суҳроб назар кард ва гумон кард ки рӯи ӯ ҳам чиркин шудааст. барои ҳамин дасту рӯяшро шуст. аз суҳроб ба рӯи рустам нигариста гумон кард ки дасту рӯи ӯ тоза аст. ҷавоби ин муаммо на чандон мушкил буд. ҳамин тавр не? шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. як писар ҳамроҳи як духтар нишастанд, вале то он даме ки духтар аз ҷояш нахезад, писар бархоста наметавонад. лутфан бигӯед ки муаммо дар чист. ин вазифаи хонагӣ барои шумо аст, бинандагони азиз. хоб рақамҳои телефоне ки дар экран мебарад, шумо метавонед занг зада ҷавоби дурустро ба мо бигӯед. агар зарраи аз ин барнома фароғат бурда бошед ва ё ғизои маънавӣ гирифта бошед, пас мо хеле сарфарозем. тоидам бо шумо будам Рустами Гоибзод бо шоу барномаи бозӣ бо бинанда. ҳар ҳафта дар ана ҳамин вақту соат шумо метавонед барномаи моро тамошо кунед. ҳамеша ҳушманду зирак ва кунҷков бошед. хайр.
шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо.